салому алайкум бародари азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. алҳамдулиллоҳ ки имрӯз дастгирӣ мекунем ва дар бармон ҳастем. ҳазор раҳмати калом барои дастгириётон ки як лайк мемонӣ, як падилитса мекунӣ. ҳазор раҳмати калом ба ҳаматон. бародари азиз, як хоҳиш дар охир дорам. ҳам модаре ки рӯзи баъди видео мемонам, ҳамин модарда каме дигар ёрдам кунед. рӯзи душанбе ё сешанбе оператсияш мекунанд. бениҳоят муҳимай. хоҳиши ҳаматон ки як кӯмакҳои худтонро бирасонед. ҳамин ҷоз мемонам, номерои Сбербанкшам душанбе ситишам мемонам, як дастгирӣ кунед. номерои телефоншам мемонам, занг бизанед, як дастгирӣ кунед ки то рӯзи оператсия ҳамун пули дар кори ҷамъ шава. аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародари азиз. баъд як чига гуфтанем бародаро, дар ҳамин боло номерро мемонам. касое дар билет дар корай, мақсад конкретни ҳамин билет хар бош бародарҷон, занг бизан номерои билет як касамон ҳамеша дар хизматим. худованд ҳаматон нигаҳбон боша. бо видеои модари худша тамошо кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. салому алайкум. апао хоҳаро бародарони азиз, ина чӣ қадр ки мебинед ҳамин модарро мо овардем больница хоб кардем. гуфтанӣ ҳастам ки 30% маблағро ҷамъ кардаги ҳастем ва хоҳиш мекунем аз шумо ки каме дигар дастгирӣ кунед, ҳамин модарро маблағшонро ҷамъ кунем. хеле шод мешавем. бел муроҷиати ҳамин модар барои мардуми хайрхоҳ ва барои мардуми дастмахр. бародаро, хоҳаро, ако, ман аз шумо муроҷиат дорам ки каме дигар шумода ина ман больница оварда. худо шумода баракат диҳад, хайртона зиёда гардона, худо мушкилатонро осон гардона. худо ҳама вақт дар болои сари фарзандатон бошед. илтимос акаҷоно, хоҳарҷоно, апаҷоно, немай больница овардагиам. аз шумо хоҳиш дорам ки каме дигар шумода хайр кунед. хайри кадаги шумо дар дафтари аъмолтон навишта карда. худо баракатона зиёда. модар гуфтан илтимос мекунем, хоҳиш мекунем ба хотири ҳамин модар як дастгирии дигар кунем. хеле мо шод мешавем. боварӣ дорем ки шумо моро танҳо намегзоред, дар бари мо ҳастед. хоҳиш мекунем ҳамчун хоҳар илтимос мекунем ки ҳамин модара камакаки дигар дастгирӣ кунем ки маблағшонро пурратар ҷамъ кунему мақсад ҷарроҳишона кунем. худованд ёру мададгоратон бошад. аллоҳ нигоҳбон. бародари азиз, берун бениҳоят хинакай хостам дар ахири як видео гатам кунам. бахша ки видео дароз мешава. ин видео асбоби барои модарҳо аст. як мақсади модар барои мо хоҳиш кард, кори фаберлик мекардааст. ин ҳаминҷо номероша мемонам. касое ки мехоҳем фаберлик да кор кардан ё ки мехоҳем ҳамин фаберлик намо краскаву праскаву хулоса чизи занона харидан, марҳамат дар ҳамин номерои апа занг бизанед. бо мақсад маълумоти пуррара аз ҳамин апа хидаш мекунед. ҳам корда қабул мекунад, ҳам метавонед ки ҳамтари чизо харидорӣ кунед ҳамин апа. воқеъ ҳамата худо нигаҳбон бошад. марҳамат на модаро кор мегуфтед, дар хона мешинед, кор марҳамат на номеро занг бизанед ё дар ватсапаш бинависед. худо нигаҳбон.